Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад, ободу сарбаланд бошед. Бо ягота да кавитар нарасе ки чида таго чашм сиёҳ, и сиёҳ пиёнаса просто ози уже бекони шидаге освещение улица мақсад камтара барам ка ё сиёҳ метавад так ама ништаге. бародаро апа хӯро мавзӯи асосида мегзарем. Як бизнеси навай, бизнесе ки агар ки ҳамин бизнеса ягон кас айтаҳти дил кина, ҳамин одам 12 моҳ ишкамаш сер ва хонаводаша бонӣ кара метавонад. Бизнеси занбурпарварӣ. Касе ки мехоҳем ки дар любой ҷои рӯи замин занбур дар ҳама ҷо ҳақ дора гаштанда ва дар любой ҷо зиндагии шуморо пеш мебарад, зиндагии хушам. Агар касе ки хоҳем фарзандотонро омӯзонем ё ки худтон занбурпарвар шавем, метавонед ки дар ватсапи ман занг занед, иншоалло дастгиритон мекунам ва дарси занбурпарвария мегзарем. Номерои ватсапи ман +7 910 88 88 676 ва касе ки сидқан мехоҳад ки пул кор кунад ва занбурбоз шавад. Одамое ки просто хеле занг мезанед, ҳар хел саволҳои беспонтон метиҳед, хубуш занг назанед. Баъд каседе ки билети самолёт дар кора, шумо ҳам метавонед ки занг занед дар ватсапи ман ва билети самолётро бо нархи давлатии ай ман гиред. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. Занбурпарваро ба пеш мегӯянд ку ба пеш не, оҳиста оҳиста и занбурпарварӣ як чизе ки иҷа саросмаш дар накор нест. Касе ки ҳақиқатан мехоҳед ки шумо дар ҳамин бизнес пул тиҳад, дар ман занг занед. Ободу сарбаланд бошед.